Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Ҳама каса хушомадед. Аллоҳи меҳрубон ҳаматон нигоҳ моша. Бародарое ки мӯи саротон рехтагиа риш надорен, метавонед ки ана хеле миноксидил ман гирифтагиам оригиналӣ. Метавонед ки ами истифода баред. Якта флаконаш бародаро 900 рубле доставка любой ҷои Россия. Ам хеле кадош якчанд упаковка гирифтагиам барои фурӯш гирифтагиам. Метавонед ки дар ман занг занед ва бародаро агар шумо дар билети самолёт дар кор бошад номерома дар комментария мемонам. Танҳо дар WhatsApp занг занед ва аппа хӯрое ки шумо дар билет дар кор бошад унҷа дар номерои оилама мондагиам. Фақат занҳо занг занед. Одамое ки худтона зан чувствовать мекунед, лекин дар паспортон мужчина наисагаку мард наисагаку дар он номер занг назанед ки шуморо аппа мегам. Ман гуфтам касе ки занг мезанад хо овози мардакай хо овози занакай. Аппа гуфта качон ҷавоб диҳад. Агар шуморо приятный бошад ки шумо мардак таваллуд шудагин, падару модаратон ном мондагин номи мардакӣ, баъд дар номери занак занг мезанед, шуморо аппа меган. Агар шуморо прият набошад похӯяд. Метавонед ки занг занед, шуморо аппа меган. Хай бо ман мегирем, я найза мезанам бе партонту айзабор русу. Хулоса агар темаи мавзӯи асосӣ дагзарем, ҳамин бобои қанд дар масҷид гирифта гӯштин кардаем. Бародаро аппа хӯҳаро ҳамин бобои қанда равен дар канали худаш дар комментарияш гап занед ки кори туғрӣ карда нотуғрӣ карда. Дар канали ман омада бобои қанд гӯштин гирифта биги ответиш де. Ман бобои қанда ягон хел ответ наметаҳем. ҳамин қадаре мегӯям ки бобои қанда аллоҳи меҳрубон ҳидоят кунад. Чанд бор гуфтем ки биё билетча гирам. Шумо 5000 лайк нагирифт. ҳамун ду видео карда будам 5000 нагирифт. Агар 5000 лайк мегирифт ман шарта мебуридам ва бобои қанда тоҷикистон рӯй мекардем мерафт. куҷое бошед ободу сарбаланд бошед. аллоҳи меҳрубон ҳаматон нигаҳбон бошад. ман ҳама вақт дар хизмати шумо.